додгоҳи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон як сокини ноҳияи Дарвозро барои ҳамкорӣ бо ҷунбиши Толибони Афғонистон ба 15 соли зиндон маҳкум кардааст. дар қарори додгоҳ сабт шудааст, ки Суҳробҷон Вазиров, сокини 44-солаи ноҳияи Дарвоз, шурӯъ аз моҳи ноябри соли 2019 то замони боздошт, яъне 8 январи соли 2021, бо роҳбари ҳаракати Толибон дар вулусволии Нусаи Афғонистон Ҷумъа Валади Талбон аз тариқи телефони мобили маълумот мефиристодааст. бар тибқи қарори додгоҳ, Суҳробҷон Вазиров асосан мавқеъгирии нирӯҳои ҳукумати Афғонистонро, ки аз ҷониби Тоҷикистон намоёнтар аст, ба ҷангиёни ҳаракати Толибон пешниҳод мекардааст. бар асоси маълумоти фиристодаи Вазиров, ҷангиёни Толибон чанд ҳамлаи муваффақона дошта, чанд афсару сарбози нирӯҳои ҳукуматии Афғонистонро нобуд карданд. барои нарасонидани хабари ҷинояти Суҳробҷон Вазиров, ду сокини дигари ноҳияи Дарвоз боздошт ва бо қарори додгоҳи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба 500 нишондод барои ҳисобҳо баробар ба 30 000 сомонӣ ҷарима шудааст. акбаршод Тоатов, сокини ноҳияи Дарвоз, падари Аминҷон Тоатов, яке аз ду муҷрим дар нарасонидани хабар аз ҷиноятҳои Суҳробҷон Вазиров ба мақомот аст. ӯ мегӯяд ахиран додситонии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз болои қарори додгоҳ ба додгоҳи олӣ эътироз бурдааст. ҳозир дар кассатсиони судам боз эътироз навиштааст, ки бояд ки аз сари нав дида шавад, ба Тоатов 2 сол дода шавад, ба Додов 1.5 сол. додситонии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар эътироз ба додгоҳи кассатсионӣ ё таҷдиди назар маҳкум ба зиндон шудани Тоатов ва Додовро бар он асос тақозо кардааст, ки маҳалли содиршавии ҷиноят ҳаммарз бо Афғонистон аст ва хатари убури Толибон ин минтақаро мудом таҳдид мекунад. гуноҳи нест, ки мисол ба маҳбас кашид, думо дар маҳбас нигоҳ доштан, бо 30 000 сум ҷарима кардан. Ами бас нест, ки боз эътирознома навиштааст, ки 2 сол бо суд карда шавад. додгоҳи кассатсионӣ ё таҷдиди назар рӯзи сешанбеи 13 апрел эътирози додситонии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро баррасӣ карда ва бар асоси он ҳукми додгоҳи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар баробари Тоатов ва Додовро лағв карда барои баррасии дубора ба ин додгоҳ фиристод.